ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. доставка ба ҳама шаҳрҳои федератсияи россия ва берун аз россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи як авиакомпанияи нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон кушода шудааст. дар ин мавзӯъ камтар суҳбат мегзаронем ва баъдан ба саволҳое ки равон кардагӣ буден дар комментария ҷавоб мегардонем. дар мавзӯи кушода шудани авиакомпанияи нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа як авиалинияи нав кору фаъолияти худша шурӯъ мекунад бо номи Fly Union, ки дар ҳолати аз нав барқарор шудани парвозҳои мунтазам парвозҳои худша шурӯъ мекунад ба Федератсияи Россия. ширкати ҳавопаймоии нав Fly Union дар ин парвозҳош ба анҷом мерасонад парвозҳои бор бурдан ва шаҳрвандона аз Тоҷикистон ба Россия бурдан ва аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон овардан. ва ногуфта намонад ки то барқарор шудани парвозҳо ин ширкати нав парвозҳои худша шурӯъ намекунад. дар ҳолате ки парвозҳои мунтазам барқарор мешаванд, баъдан аз шаҳри Бохтар ҳамин ширкати нав шурӯъ мекунад кору фаъолияти худша бо Федератсияи Россия. акнун шурӯъ мекунем ба хондани комментарияҳо. муҳаммад Тошев нависад: ассалому алайкум ака, ман ду паспорт ёфтам, ҳамира чӣ хел эълон кунем, ёрдам кунед. якташ зан аст, якташ мард аст, аз ноҳияи шаҳри нав будиянд. иқа кофтам наёфтам, илтимос ютубда партоинша, ман шумода рӯӣ кунам. рақамҳои ман 906 11 11 67. бародарони азиз, инами рақамҳода муроҷиат кунен. мақсад касоне ки кӯмаки худшона расонданиянд амун паспортҳоро ба шуморам равон кунад. бахшиш бародари азиз ки агар ту намехостӣ номери тра ма дар иҷа бихонам, дар иҷа рақамҳота наменависиву дар инстаграм ба ма махсус худамда равон мекардӣ, лекин дар сабабе ки ту дар комментария нависай, ба ҳамин хотир ман рақамҳои тра дар иҷа хондум. ҳар касе ки кӯмаки худша расонданияй ҳамун рақамҳода занг бизанад. меҳроҷ нависай: ассалому алайкум бародар, дар бораи ҳамин хулиганства камтар мефаҳмондӣ. корчазанӣ ё кастет бизанӣ ҳамин ҷавобгарӣ дора айрӯи қонун? чӣ ҷавобгарӣ дора, ба мо бифаҳмон. мутобиқи моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки моддаи 237 дар бораи авбошӣ омадагиай ва дар ин модда қисми сеюмашда ҳамин гуфтагии худа дохил мешавад. яъне моддаи 237 қисми сеюм дар бораи ин омадагиай ки истифода бурдани предметҳои ба монанди силоҳ дар ин предметҳо дохил мешавад кастет, корча, чӯб, дигар чизҳое ки шумо барои ба қатл расонидани як каси дигар ҳамчун силоҳ ин чизҳоро истифода мебарен. дар ана ҳамин модда дохил мешавад ва парвандаи ҷиноятӣ кушода мешавад ба номи ана ҳамун шахсияте ки ҳамин кирдорҳоро ба амал мерасонаву ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. файзуллоев ислом нависад: салому алайкум акаи Сорбон, мо дар шаҳри Красноярск қарор дорем. дар иҷа посольство нест ака, мо чӣ хе кунем? дар ҳолате ки шаҳрҳоеда ки посольство нест, яъне посольствои ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия танҳо дар Москва ҳастай ва нафарое ки берун аз Москва қарор дорен, шумо метавонем ба коркунои дипломатии консулгарии ҳамун шаҳре ки қарор дорен муроҷиат кунен, яъне ки коркунои консулгарии онҷода муроҷиат мекунен ҳамчун намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон ӯ кори шуморо буд мекунанд. меҳроҷиддин нависад: ака меган ду кӯдакдора хизмат мебаранд, ҳамин гап ростай? ҷавоб тен. ҳамин гапҳо ростай ё ин ки не? пешакӣ раҳмат. хушбахтона ки шахсое ки ду фарзанд доранд аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд ва дар ҳолате ки шуморо агар дастгир мекунанд ё ки ба номи шумо повиска меояд ба хона, шумо ҳамун метрискаҳои кӯдакотона метавонед ки копия кунед, хати паспортихтон ба военкомати ноҳиятон пешкаш бигардонед ки шумо дар ҳақиқат соҳиби ду фарзанд ҳастед ва дар учоти ҳамун военкомат шуморо дар қайд мегирану дигар даъваттон намекунанд.
усмон дустмуродов нависад: ассалому алейкум акай Сорбон, ма гражданини Российской Федератсия. Ма рафтам метавонам Тоҷикистон. ҷавобтона интизор мешавам. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. албатта ки метавонӣ, агар ҳар касе ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро дораву дар Россия қарор дорад ва ӯ мехоҳад ки ба Ҷумҳурии Тоҷикистон биёяд, метавонад ки ба воситаи ягон хешовандаш ё ки ба воситаи падар модар оилаш ба Ҷумҳурии Тоҷикистон хича ҳозир кунад. Хеле ки аз Тоҷикистон ба Россия рафтан ба воситаи ягон хешованд ё ки падар модар рафта мешавад, агар гражданство бошанд, аз Россиярам низ ҳамчунин омада мешавад ба воситаи падар модар ё ки дигар касе ки аъзои оилаи шумо ҳастанд. як кас дигар нависад: ассалому алейкум юрист CJ, кати шумо чӣ хел пайваст шудан мумкин аст? ман аз вилояти Суғд ҷавоб диҳем. амиҷа дар номи Инстаграм ҳаста ягон саволи шахсӣ дошта бошед, агар намуҷада равон кунед саволтонро. Олимҷон нависад: ассалому алейкум, ман метавонам дар Россия правама алиш кунам? ҷавоб диҳем. дар ҳолате ки ту дар Россия қарор дошта бошӣ ва ягон категорияи дигар барои правата гирифтанӣ бошӣ, мутаассифона то худат набошӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, намешава ҳамин кор. ва иҷада бо як чиз дигара қайд кардан мумкин аст ки баъзан категорияҳое ҳастае ки ту ӯра бояд аз нав бихонӣ. ба ҳамин хотир вақте ки худат дар Ҷумҳурии Тоҷикистон набошӣ, иваз кардан намешавад, ё ки правата ё ки категорияша. Тураев Олимҷон нависад: ассалому алейкум бародари азиз, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват ба хизмат то кая давом мекунад ва кай буд мешавад? дар бораи ҳамин каме мефаҳмондӣ. бародари азиз, мо дирӯз як навор кардем, як барнома кардем, пешкаш гардонидем. аллакай дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нафарои даъваткунанда ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ нақшашон ба 75% расидагиае, яъне ки 25% дигар мондагиае барои ба нақшара ба анҷом расонидан. ва ногуфта намонад ки диюмин призвае ки нақшашон зуд ба анҷом мерасад ва имсол низ дар ҳамин призви тирамоҳӣ боз якумин шуда вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар як рӯз нақшаи даъват ба хизмати ҳарбиша ба анҷом расид. ва умум бигирем, агар дар кулли Тоҷикистон нақшаш аллакай ба 75% расидагиае. Билол нависад: ассалому алейкум бародар, агар ту дӯст дошта бошиву айби худаш боша ва қатиш ҷамъ мешавӣ, урам тура дашном кунад. мақсад ки дар иҷа кира ба ҷавобгарӣ мекашанд вақте ки ту ура дар сари қаҳрат мезанӣ ягон кор мекунад. мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 112 омадагиае. дар бораи лату кӯб кардан умум бигирем, агар моддаи 112, 13, 14, 15 ва 16 дар ана ҳамин моддаҳо омадагиае ва ё барои чӣ хотир ба чанд модда тақсим шудагианд, ба хотире ки дар иҷа қайд карда мешавад зарари расонидани мақсад ба саломатии инсон, зарари сабук, зарари миёна ё ки зарари вазмин, ба ҳамин хотир ба чанд модда ҷидошон кардагианд. ва ту агар дар яке ҳамин моддаҳо мисол зарари вазнин ё ки зарари миёна ба саломатии ҳамун духтар расонидагӣ бошӣ, ба ҷавобгарии ҷиноятӣ албатта ки кашида мешавӣ. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар бошад, дар поёни ҳамин видео ё ки дар Инстаграм саволҳои худтонро равон кунед ва дар канали Юрист CJ обуна шиданро фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.